беақли ти қонуна чӣ мефаҳмӣ? Чанд сум боша барои хизмат нарафтан моҳакияи солонаҳай ҳамияй бифаҳмон. Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Дастафка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристи ҷой муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Имрӯза навори мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон кардагӣ буден ва дар атрофи якду мавзӯъ суҳбат гузаронидан. Аввалин мавзӯъ ҳамие ки мо якчанд рӯз пеш як видео пешниҳоди тамошобинон кардем ва гуфтем ки Иркутск парвозҳои худша байналмилалиша оғоз мекунад ва бисёре аз тамошобинон савол доданд ки аз кай шурӯъ карда парвозҳо аз Иркутск кушода мешавад. Хушбахтона шурӯъ карда аз 8 феврал парвозҳои байналмилалии Иркутск кушода мешавад. Лекин дар иҷа ду вариантаи бародарони азиз. Дар ҳолате ки аз 8 феврал парвозҳои Иркутск барқарор шид, яъне парвозҳои байналмилалӣ, дар ҳоле ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Иркутск мешавад, агар беморӣ зиёд нашавад, анаму парвозҳо мунтазам мемонанд, яъне ки кушода мемонанд ва дар ҳолате ки кушода кардану ба даромади шаҳрвандои хориҷӣ дар Иркутск беморӣ зиёдтар шававу зиёдтар авҷ бигира, мутаассифона аз сари нав парвозҳоро баста мекунанд, яъне ки рейсҳоро маҳкам мекунанд. Ба ҳамин хотир дар ахборот танҳо омадагӣ ҳастае ки шурӯъ карда аз 8 феврал Иркутск парвозҳои байналмилалии худша кушода мекунад. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Ай номи Юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. ва ман мехоҳам дар як мавзӯи дигар камтар фикр ақидаи худро баён кунам. Дар видеои пештара як савол додагӣ буданд оиди дезанагӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ман аз назари қонун ҳамура фаҳмондам ва фикр андешаи худам гуфтам. бисёре аз нафарҳо дар комментарияҳо нависанд ки ин чиз дар ислом дурустай ва ту чӣ ба ира маънае гуфтӣ. Бародарони азиз, ҳар чизеро ки ман ба шумо мефаҳмонам, ин тибқи қонунгузории давлата, яъне ки ман тибқи илми дунявӣ ба шумо гап задестам ба шумо фаҳмондестам ва марам тарафдори ин чиз нестам ки ман кардагиан мумкин нестай. ҳар касе ки фикр ақидаи худша баён кард, ман ба фикр ақидаи шумо розӣ ҳастам. Лекин бародарони азиз, дар ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи қонунгузорӣ дар кодекси ҷиноятӣ дар модда 170 омадагие ки дузанагӣ ё бисёрзанагӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда шудагиай. Ва як чизи дигаро ногуфта намонад ки қонунгузорӣ бисёре аз паҳлӯҳоша ба назар гирифта ба ҳамин хотир баъдан манъ кардагиай бисёрзанагиро. Як бор худтон фикр кунед нағз ва баъд ба як хулосае меоед ки айни ҳол як хел оилаҳое ҳастае ки як зана бо фарзандошон хушрӯ нигоҳубин кардаву таъмин карда наметонанд. Ба ҳамин хотир қонунгузорӣ ҳама ҷиҳат ҳама паҳлӯҳоша ба назар гирифтагиай ва ҳамин чиза манъ кардагианд. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед. Ғарибон тиҷей нависай. Ака студенти якум курсем, ваенира мегирем ё ин ки не. Мутаассифона ваени кафедра аз донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бардошта шуд. Яъне ки пас аз хатми донишгоҳ 4 сол мехонед, шумо барои ваени билет гирифтан мерен, 1 сол хизмат мекунед. Филмҳои исломӣ нависай. Салом алейкум акаи Сормон. Аз куҷо буфаҳмем суми хизмата? Якчанд нафари дигар дар ҳамин бора савол додагие ки чанд сомон муқаррар кардагиай ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ӯе ки ҳамун сумаро пардохт кунанд ва аз хизмат озод шаванд. Яку як бора ба ҳамаи ҳамво ҷавоб мегардонем. Бародарони азиз, қонунгузорӣ, яъне ки қонун аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ ба имзо расидагӣ ҳастай ва миқдори пулша ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои наздик муайян ки кард, баъд мо дар шумо мегӯем ки чанд сомон пардохт мекунен ҳар моҳ барои аз хизмат озод шудан. Махсумҷон Иззатуллоев нависад. Салом акаи Сорбон. Рӯзи 8 феврал аниқай ки рейсҳои Иркутск кушода мешавад ё ин ки не? Бародари азиз, мо фаҳмондем вобаста аз вазъияти беморие.
ҷонибек тошматов нависад: салом алайкум Сорбон, чанд сум боша барои хизмат нарафтан муҳакияи солонаҳай ҳамияй бифаҳмон. Бародари азиз, пештар фаҳмондем ва оиди муҳакия ё ки солакӣ нависад. Албатта ки муҳакияи ҳар моҳ шумо ҳамун миқдори муайян кардара ба давлат пардохт мекунед ва аз хизмат озод мешавед. Али Дадабоев нависад: одамон гуфтаистанд ки корхонаи Россия аз Тоҷикистон корда гирифта одам рафтаистанд. Ин рост аст ё ки дурӯғ? Бародарои азиз, хоҳиш мекунам аз ҳаматон ки ами комментарие ки ҳозир ман хондам дар инҷа дигар хел навистагӣ буд, вале ман мафҳуми ҳавая хондам ба хотире ки бисёр хатогӣ навистагӣ буд ва як аҷоиб навистагӣ буд. Хоҳиш мекунам вақте ки комментариеро менависен як бор бихонен, баъд апубликоват кунен ҳамун комментариехтона. Ва албатта ки рост аст, аъзои комиссия аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба Узбекистон, ба Туркия ташкил шуда сафар кардагӣ ҳастанд. Аз ҳамин давлатҳое ки мо номбар кардем, шаҳрвандоро гирифта ба Федератсияи Россия интиқол метиҳанд барои кору фаъолият кардан. Хушбахтона айни ҳол 2 рӯз пеш як гурӯҳ муҳоҷирона аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия интиқол доданд. Абдулло Исломов нависад: салом алайкум бародар, хизмат яксола мешавад ё ки не? Биромадагие ҳаст қонун. Қонун биромадагӣ нест дар бораи яксола шидани хизмат, дар ҳоле ки шумо агар донишгоҳ мехонед 4 сол, баъди хатми донишгоҳтон 1 сол хизмат мекунед. Лекин агар хондагӣ набошед 2 сол хизмат мекунед. Далеров нависад: салом брат, мешавад ки аз Россия ба Узбекистон ва аз Узбекистон ба Тоҷикистон рафта мешавад? Албатта сарҳадҳошон кушода шудагӣ ҳастанд ва Ҷумҳурии Узбекистон бо Тоҷикистон низ ҳамчунин парвозҳоро барқарор кардагӣ. Олимҷон нависад: салом акай Сорбон, ин пешниҳод имзо шуд ё ки не? Пешниҳоди хизмата дар назар дора. Албатта ки аз ҷониби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ин қонун ба имзо расид. Хулиганои Кулоб нависад: беақли ти қонуна чӣ мефаҳмӣ? Қатил убойтад ай конституция баҳс мекунам. Аттестати ман ҳамаш 5, не ки Тоҷикистон савод намегирад. Сумай дарсшани вазифашан. Бесаводо да вазифа 6 тестанд. ҳамин фикра баъзе аз шумо ё баъзе аз мо агар дар дилои худ мо онҷо кунем, ҳамин хешида рафтан мегирад ва оидие ки ти нависаи ма конституцияра ҳамаша аз ёд медонам, ти қонуна чӣ мефаҳмид? Барое ки одами баақл аз ёд намекунад, чунки ҳар сол тағйир ва иловаҳо ворид шидан мегирад. Як бор ӯро аз ёд кунӣ, агар соли дигар бо чизои нав ворид мешавад. Дилшод Саидов нависад: салом акай Сорбон, ман вид на жительство дорам. Як моҳ шида аз Россия омадам Тоҷикистон. Нав оиладор шидам. Метавонам оиламам қатим Россия барам. Ҳамира фаҳмон ака, пешакӣ ҳазор раҳмат. Албатта дар ҳолате ки агар шумо бо оилатон ЗАГС дошта бошед, бе ягон монеагӣ метавонед ки ба воситаи ҳуҷҷати вид на жительство ҳамсарта ба худут ба Федератсияи Россия баред. Умар Исмоилов нависад: кай муайян мешавад? Ростай 14 000 сомонай. ин пули пардохт кардани барои хизмат нарафтана навишта иҷада. Мутаассифона ман намедонам ки чанд сомонай. Оли агар ки муқаррар шид суммаи аниқаш видео мекунем ба шумо пешниҳод мекунем, вале нашод 14 000 навистагӣ и рост нестай. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария бинависен ва дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.